салому дуруд дӯстон. Футбол аслан варзиши хело дағал ва пур аз муноқиша аст, вале дар ин баробар дар майдон баъзан вақт ҳолатҳое рух медиҳанд ки баръакс хандаовар ва ҷолиб ҳастанд. Дар барномаи имрӯза маҳз ҳамин гуна лаҳзаҳоро ҷамъоварӣ кардем ва ҳоло пешкаши шумо мегардонем. ин видео бо сарпарастии як сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOT. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз сама падкати зеборо дар таърих ҳимоятгари англис Сол Кэмпбелл анҷом додааст. дар бозии зидди Хорватия ӯ чунон хоҳиши гирифтани тӯбро дошт ки пас аз падкат қариб 5 метри дигар лағжида рафт ва аз майдон берун шуд. дар бози зидди Вильяреал бо Криштиану Роналду якбора се ҳолати ҷолиб рух дод. дар дақиқаи 75 дастаи шона аллакай 2-0 пешсаф буд. дар яке аз ҳамлаҳо тӯб ба Роналду омад ва ӯ ҷаҳида онро бо стили волейбол дохили дарвозаи рақибон кард. баъди ин камера ба футболкаи Криштиану равона карда шуд ва дидан мумкин буд ки онро касе дарондааст. бо чунин ҳол Роналду наметавонист бозиро идома диҳад ва бояд футболкаи худро иваз мекард. ӯ ба канори майдон омада хост футболкаи навро ба бар кунад. Роналду футболкаро гирифта аз назар гузаронд ва дид ки дар пушти он рақами 4 ва номи Серхио Рамос навишта шудааст. пас аз ин кормандони даста зуд хатогии худро ислоҳ карда бо ӯ футболкаи худашро оварданд. ҳарчанд хело ҷолиб буд дидани он ки чӣ тавр дар майдон ду Серхио Рамос бозӣ мекунанд. мухлисони футболи тоҷик бисёр вақт бозингарони ноудабароро масхара карда менависанд ки онҳо футбол бозӣ карда наметавонанд ва бигзор рафта подабонӣ кунанд. аммо вақте ту ба назди гов наметавӣ, гов назди ту меояд. ин ҳолат дар чемпионати Болгария рух дод. дар бозии дӯстона байни ду дастаҳо дар майдон аз куҷои гов омад. ҳеҷ кас нахост ба ӯ халал расонад. гол аввал бо стили Винисиус Ҷуниор бо кунҷи чап дохили ҷаримагоҳ шуд, вале натавонист гол занад. аз кунҷи дарвоза ӯ ба пушти майдон гузашт ва алафи сунниро дар майдон хост истеъмол кунад. дар ин вақт аз куҷои сармураббӣ пайдо шуд ва аз чеҳраи ӯ дидан мумкин аст ки ӯ аниқ аз ин рафтори шогирдаш норозӣ буд. маълум шуд ки аз канори варзишгоҳ подаи чорво мегузарад ва вақте гов дохили майдон шуд, сагам аз пушти ӯ омад. моҳи феврали соли 2012 ҳамлагари нигериягии Интер Ҷоэл Оби дар бадани худ эҳсос намуд ки зимистони ҳақиқӣ чӣ гуна мешавад. дар охирон дақиқаҳои бозӣ ӯ хост тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. тӯб дар майдон боқӣ монд, вале худи ӯ не. Оби худро дошта натавонист ва аз болои шити рекламавӣ парида бо сару рӯяш ба барф зад. дар ин ҳолат довари канори Тиаго Алькантараро бо маҳорати худ дар ҳайрат гузошт. вақте ӯ ба кунҷи майдон барои гирифтани тӯб мерафт, Лайсмен онро бо як тарзи хело зебо ба нимҳимоятгар дод. шумо танҳо ба симои Алькантара нигаред. дар яке аз барномаҳоямон мо нақл карда будем ки чӣ гуна футболбози эҳтиётии Холштайн дар канори майдон тӯбро манъ кард ва ин дар ҳолест ки он ҳоло аз майдон берун нашуда буд. барои ин довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин кард. дар бозии Бавария ва Байер ҳам метавонист ҳамин гуна ҳолат рух диҳад. вақте ки зарбаи Чичарито аз канори дарвозаи Нойер мегузашт, он метавонист ба Томас Мюллер бирасад, вале нимҳимоятгар ки қоидаҳоро медонист, ҳама корро кард то тӯб ба ӯ нарасад. ӯ бо стили Нео аз матрица худро ба канор гирифт. дар дақиқаи 80 яке аз бозиҳои чемпионати Ветнам футболбози дастаи Хошемин қоидаро вайрон кард. он замон ҳисоб 2-2 буд. бозингарони даста боварӣ доштанд ки он ҷо пеналти нест, вале довар ба эътирозҳои онҳо нигоҳ накарда зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин кард. пас аз ин бозингарони Хошемин ба қарор омаданд ки довар ноадолатӣ кард ва норозигии худро бо амалҳояшон нишон доданд. дарвозабон рӯи рост пушташро гардонда пеналтиро сар дод. пас аз ин бозингарони Хошемин дар марказ тӯбро ба рақибон доданд ва гузоштанд ки онҳо як голи дигар зананд. ҳамлагар оромона ба хати ҳамла рафт, ана дарвозабон як амали аҷибе анҷом дод. пас аз ин ӯ тамоман аз назди дарвоза дур рафт ва рақибон голи панҷуми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонданд. дӯстон, ба фикри шумо он ҷо довар ба хатогӣ роҳ дод ва ё дар ҳақиқат пеналти буд? фикрҳои худро дар комментария нависед. дар бозии гузаштаи Интер ва Специя як ҳодисаи аҷибе рух дод. дар дақиқаи 60 дар ҳайати Специя ҳамлагари анголагӣ Балензола ба майдон баромад, вале пас аз чанд дақиқа довар дид ки ӯ бо гӯшвор бозӣ мекунад ва хоҳиш кард то онҳоро аз гӯшаш бигирад. дар канори майдон Зола ҳамроҳ бо кормандони даста кӯшиш зиёд кард, вале натавонист гӯшворҳоро аз гӯшаш бигирад. сармураббии Специя Тиаго Мота дигар тоқат карда наметавонист ва ӯро иваз кард. ин дар ҳолест ки Золо ҳамагӣ чанд дақиқа пеш ба майдон баромада буд. Майк Дин, нафаре ки Премер-лигаи Англияро тамошо мекунад, ин доварро хуб мешиносад. ӯ аслан довари хело сахтгир аст, вале баъзан вақт рафторҳои аҷиб мекунад. мисол, пас аз голи Тоттенхэм ба дарвозаи Астон Вилла, чунон ба назар мерасид ки Майк аз ин гол сахт хурсанд аст ва қариб ки ҳамроҳ бо бозингарони Тоттенхэм онро ҷашн гирад. дар бозии Арсенал бо Тоттенхэм бошад,
ӯ мухлисии худро тасдиқ кард. То замоне ки тӯб вориди дарвозаи Арсенал мешуд, ӯ хело зиёд ғам мехӯрд, вале дар натиҷа хурсандӣ кард. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. Хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.